Соат бо вақти Прага расо 1 аст ва барномаи хабарии Радио Озодиро мустақиман пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз, 7 декабр, ин мавзӯъро дорем: 22 кило чарс дар ҷануби Тоҷикистон, занеро бо иттиҳоми қочоқи маводи мухаддир боздошт намуданд. Наздикон мегӯянд, Миҷгонаро туҳмат карданд. Коми кадаи кор, духтари ман накадаи кора, накадаи. Садамаи маргбор ва ҳалокати шаш узви як хонавода дар Краснодари Русия. Дар ноҳияи Файзободи Тоҷикистон тобути бибӣ бо набераҳояшро мунтазиранд. Ва мо низ узви фаъоли ҷомеа ҳастем. Зери ин шиор дар Душанбе бонуи зебову ҳунармандро дар байни афроди дорои имконияташон маҳдуд интихоб карданд. Гоҳе вақт агар шавад, дар ҳамон қишлоқи худамон дарс медиҳам. Дар ноҳияи Ҳамадонӣ як зани 35 соларо бо ҷурми қочоқи маводи мухаддир боздошт карданд. Мақомот мегӯянд, Миҷгона Маҳмадраҳимова дар ноҳияи ҳаммарз бо Афғонистон ва бо 22 кило чарс дастгир шуд. Ба қавли тафтишот, Маҳмадраҳимова як ҳафта қабл аз боздошташ аз Исфара ба Ҳамадонӣ назди модараш рафт, вале ба гуфти муфаттишон, дар асл ҳадафаш қочоқи маводи мухаддир буд, иттиҳоме ки худи ин зан ва наздиконаш эътироф намекунанд. Коми кадаи кор, духтари ман накадаи кора, накадаи. Духтари ман кадаги нестай, бача. Модари Миҷгона Маҳмадраҳимова мегӯяд, духтараш соҳиби се фарзанд аст ва онҳоро ба танҳоӣ бузург мекунад. Агар гуноҳи ин зан исбот шавад, аз 12 то 20 сол пушти панҷара меравад. Барномаро идома медиҳем. Тоҷикистон минбаъд бинобар эҳтимоли таҳдидҳо ба низоми молии кишвар аз Бонки Осиёи Рушд танҳо грант дарёфт хоҳад кард. Коршиносони ниҳоди молӣ баъди таҳлил ба хулосае омаданд, ки додани қарзҳои нав ба ин кишвари Осиёи Марказӣ ба манфиати давлат нест. Ҷузъиётро аз ҳамкоронамон мешунавем. Бонки Осиёии Рушд тасмим гирифтааст, ки тақдими грант ё худ кӯмакҳои билоиваз ба Тоҷикистонро аз сар гирад. Аз соли 2012 то 2017 ин муассисаи байналмилалии молӣ ҳам дар шакли қарз ва ҳам дар шакли грант ба Тоҷикистон кӯмак мекард. Хабарнигори телевизиони «Настоящее время» бо ишора ба натиҷагирии коршиносони Бонки Осиёи Рушд мегӯяд, қарзҳои иловагӣ таҳдид ё худ риск ба низоми молии Тоҷикистонро бештар карда метавонад, ба хоҷагии ин кишвар зиён расонад. Дар ҳоли ҳозир қарзи Тоҷикистон ба тахминан 2 миллиарду 900 миллион доллар, яъне тақрибан 40 дарсади тавлиди нохолиси миллии ҷумҳурӣ баробар аст. Бонки Осиёи Рушд 20 сол ин ҷониб бо Тоҷикистон ҳамкорӣ дошта, дар ин муддат ба маблағи 1 миллиарду 700 миллион доллар қарзу грант тақдим кардааст. Ин муассисаи молӣ дар бозсозиву рушди инфрасохтори ҷумҳурӣ, сармоягузорӣ дар секторҳои давлативу хусусӣ, низоми нақлиёт, энергетикаву обёрӣ, кишоварзӣ ва рушди шаҳрҳои Тоҷикистон саҳм гузоштааст. Бонки мазкур бузургтарин тақдимкунандаи грант ба иқтисоди Тоҷикистон аст. The debt of the Tajik economy Соли гузашта қарзи Тоҷикистон ва ба вижа қарзи хориҷии ин ҷумҳурӣ каме боло рафт. Коршиносони соҳаи молӣ қарзи Тоҷикистон ва имконоти бозгардони қарз аз тарафи ин ҷумҳуриро таҳқиқ намуда, ба хулоса омаданд, ки таҳдид ба низоми молӣ ва бозгардони қарзи Тоҷикистон бештар шудааст. See whether the debt is sustainable. Вакилони мардумии Тоҷикистон ҳам мувофиқанд, ки феълан ҷумҳурӣ фақат ба кӯмакҳои билоиваз ва қарзҳои бидуни баҳра ва ё бо имтиёз эҳтиёҷ дорад. Учитывая то, что Бо назардошти таҳдидҳои хориҷӣ дар минтақа ва таҳдид ба назму субот, ки масалан аз самти Афғонистон эҳсос мешавад, воқеан Тоҷикистон ҳоло ба кӯмакҳои билоиваз ва ба қарзҳои имтиёзноку бидуни баҳра ниёз дорад. Со стороны Афганистана нестабильно. Вакилони парлумон таъкид мекунанд, ки бо истифода аз ин сарчашмаҳо ва иқдомҳои ҳукумати кишвар қарзи давлатии Тоҷикистон бояд соли оянда 420 миллион доллар коҳиш ёбад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Субҳи дирӯз дар пайи садамаи нақлиётӣ дар Русия панҷ узви як хонаводаи тоҷик ба ҳалокат расиданд. Таври телевизиони Русия хабар медиҳад, садамаи маргбор дар минтақаи Краснодар рух додааст. Мошине, ки дар он Садбарг Шариповаи 68 сола ҳамроҳи чаҳор наберааш қарор дошт, ба худрави ёрии таъҷилӣ бармехӯрад. Дар натиҷа шаш нафар ҳалок шуда, чор каси дигар маҷрӯҳ гаштанд. Фавтидагон аз деҳаи Кабгурези ноҳияи Файзобод буданд ва ба меҳмонӣ мерафтанд. Пулис мегӯяд, ронандаи мошини ВАЗ аз уҳдаи идораи мошин набаромада, ба самти муқобил ҳаракат кардааст. Интизор меравад, ҷасади муҳоҷирони ҳалокшуда то субҳи фардо ба Тоҷикистон интиқол дода шавад. Дар соли инҷониб садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон дар чанд манотиқи кишвар имкон доранд ба таври ройгон забони англисӣ биомӯзанд. Чунин шароитро гӯшаҳои амрикоӣ фароҳам овардаанд, ки дар манотиқи мухталиф амал мекунанд. Масъулон мегӯянд, марказҳои мазкур ба мисли пулест, ки мардумони ду кишварро ба ҳам пайванд месозанд. Дар бораи нақши гӯшаҳои амрикоӣ дар ҳаёти ҷавонони тоҷик Барод Юсуфӣ маълумоти бештар медиҳад. Аксари ин ҷавонон донишҷӯ ва мактабхон ҳастанд, ки тақрибан ҳар рӯз ба гӯшаи амрикоӣ дар шаҳри Душанбе меоянд ва дониши забони англисӣ ва ихтироъкории худро такмил мекунанд. Орзу Ҳафизов донишҷӯи Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон аст ва тақрибан як соли ахир мунтазам ба ин гӯшаи амрикоӣ меояд. Мо тамоми маълумотҳоро аз интернет дастрас мекунем ва инчунин оиди технология, электроника, роботсозӣ ва дигар корҳо мо ёд гирифтем, ки сохтани онҳоро, тарзи ба кор дароварданашро, барномасозиро ки ба кор омӯхтем дар ҷо. Ин гӯшаи бузургтарини амрикоӣ дар Тоҷикистон аст. Ҳамасола беш аз 500 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон дар ҳашт чунин марказҳои амрикоӣ дар кишвар забони англисӣ ва донишҳои худро тақвият медиҳанд. Дар кишварҳои дигар Амрико на бештар аз чаҳор гӯшаҳои амрикоӣ дорад. Мо муваффақ шудем, ки дар ин ҷо ҳашт маркази гӯшаи амрикоӣ кушоем, ки тавассути дастгирии бахши хусусӣ анҷом шуд. Масалан, ба наздикӣ мо дар Хуҷанд будем, гӯшаи амрикоии навро ифтитоҳ кардем бо кӯмаки як созмони хусусии ғайритиҷоратӣ, ки барои иҷора ва тармими бино сармоягузорӣ кард. Дар гӯшаҳои амрикоӣ дар Тоҷикистон интернет, омӯзиши забони англисӣ, омӯзиши таҷрибаи сохтани роботу барномаҳо ройгон аст. Вуруд ба ин марказҳо марбут ба сину сол нест. Ҳадафи фаъолияти ин марказҳоро масъулон шиносоии бештар ба Амрико унвон мекунанд. Барои Амрико, барои иқтисоди мо, яъне фановарӣ ва инноватсия як нақшаи бисёр муҳим иҷро мекунад ва ин маҳфилаҳо ҳам дар барои барномасозӣ, дар барои компютерҳо ва ин хеле фоиданок барои он ин касб, барои агар хоҳанд, яъне як дар касби фановарӣ кор кунанд, бисёр муҳим. Таваҷҷӯҳ ба омӯзиши забони англисӣ, талоши таҳсил дар мактабҳои олии Амрико ва ҳамошноӣ бо зиндагӣ дар Ғарб баъди пошхӯрии Шӯравӣ, аз байн рафтани деворҳои баланди марз бештар шуд. Агар дар солҳои шӯравӣ забони русӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон кафили зиндагиву кори хуб дониста мешуд, ҳоло дигар бо забони русӣ маҳдуд намешаванд. Аз сӯи дигар, дар Душанбе ва марказҳои вилоятҳои Тоҷикистон гӯшаҳои ба истилоҳ «русский мир» фаъол ҳастанд, вале мушоҳида нишон медиҳад, ки ба ин марказҳои русӣ теъдоди ба маротиб камтари ҷавонон ташриф меоварданд. Забони инглисӣ ва дигар забонҳои хориҷаи дур барои бисёр тоҷикон чиптаи зиндагии озод дар Ғарбу Аврупо шудааст. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Озмуни зебоии бонувони маълул дар Душанбе бо пирӯзии Манижа Нозимова аз шаҳри Конибодом ба поён расид. Ба фарқ аз дигар сабқатҳои ҳамсон, доварон ширкатдорони озмунро аз рӯи фаъолияташон дар ҷомеа баҳогузорӣ карданд ва албатта ҳунарҳои онҳо низ ба назар гирифта шуд. Ҳамкорони мо қабл аз озмун бо ширкатдорон суҳбат доштанд ва гузориши баъдии мо дар ҳамин бора аст. Дар ин ҷо либосҳои тарроҳони маъруф ва ороишгарони шинохта ба чашм намерасад. Ширкатдорони нахустин озмуни зебоӣ барои афроди дорои имконияташон маҳдуд бо либосҳои дар ихтиёр доштаашон омаданд. Ҳар яки ин бонувон нақшаҳои худро дорад. Мактаби олиро буд кардагӣ, баъд ин ман дар ягон ҷой хеле кор кардагӣ набудуму ха яку якбора хеле ба ҳамин касалӣ дучор шудум. Ҳоле 7 сол шуда дар ҳами маробачаи маъюбӣ шудагиам ва мехоҳам дар ҷомеа мавқеи худро ёбум. Лайло Нодирова 18сола ҳадаф дорад ба дигарон собит кунад, ки афроди маълул аз одамони солим фарқ намекунад. Мо ҳам пеш равем бояд. Мо бояд халқ ба нишон диҳем, ки мо қафомонда нестем. Ман намехонаму, лекин ман самоучка, чӣ мешавад ба тоҷикӣ, забони англисӣ, русӣ, инҳоро медонам. Боз гоҳе вақт агар шавад, дар ҳамо қишлоқи худамон дарс медиҳам. Назира мехоҳад ба ҳамтоёнашон, ки ба мисли ӯ дар аробача ҳаракат мекунанд, намуна шавад. Ҳамаи одамо зебоянд. Аслан зебоӣ ду нав мешавад: ботинӣ ва зоҳирӣ. Танҳо мушкил дар ин аст, ки баъзе одамон ба худашон боварӣ доранд, бархе не. Ман ба худам эътимод дорам ва мехоҳам дигарон низ дар мисоли ман гузоштани қадамҳоро шурӯъ намоянд. Ба фарқ аз дигар сабқатҳои зебоӣ, дар ин озмун аъзои ҳакамон ба симои зоҳирӣ ва ҷилваи ширкатдорон дар саҳна баҳо намедиҳанд. Озмун ҳамагӣ аз ду бахш иборат аст. Нахуст 12 ширкатдор дар бораи худаш маълумот медиҳад. Дар қисмати дуввуми озмун ҳунари худро ба намоиш мегузоранд. Тавре маълум шуд, аксари онҳо ба дӯзандагӣ ва кадбонуӣ иштиёқ доштанд. Ташаббускорони ин чорабинӣ мегӯянд, ҳамаи ширкатдорон хуб ҳунарнамоӣ карданд. Ба ғолибон ашёи рӯзгор ва маводи ороишӣ тақдим шуд. Се асосӣ проблемае, ки имрӯз вуҷуд дорад, ба мо баён кунед. Ман мехостам гуфтам, ки якум ин проблема ин қонунҳое, ки айни ҳол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд дорад, ин қонунҳоро мо дар пиёда кунем, яъне ки иҷрои ин қонунҳоро пеша кунем. Ин якум. Дуюм, ин як муҳити дастрас ташкил таъсис додан барои шахсони маъюбият дошта ва сеюм, мониторинг оиди ҳамин дастрасӣ, муҳити дастрасӣ кардан. Ташаббускорони озмуни зебоӣ ҳамчунин тӯли чанд рӯз намоишгоҳи махсусро баргузор карданд, ки дар он маҳсули дастони афроди дорои имконияташ маҳдуд ба маъраз гузошта шуд. Дар идораи пулиси шаҳри Тошканди Ӯзбекистон афсарон рӯи Қуръон даст гузошта қасам ёд мекунанд, ки пора намегиранд ва қонунро ҳимоят хоҳанд кард. Ҳамин гуна маросими савгандёдкунӣ дар миёни фермерҳо ва табибон ҳам ҷой доштааст. Ин хабарро ҳамкоронамон дар бахши ӯзбекии Радиои Озодӣ пайгирӣ доранд ва ҳоло Сироҷиддини Ислом, ҳамкори мо, дар студия ҳамроҳамон аст ва рӯ меорем ба ӯ. Сироҷиддин, салом, ва хуб бигӯед, ки ин чӣ маросим аст, ки дар як давлати дунёвӣ кормандонро маҷбур мекунанд, ки ба Қуръон савганд ёд кунанд? Хуб, медонед, ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Юқори Чирчиқ, яъне Чирчиқи болои вилояти Тошканд, маросиме баргузор гардид. Дар он ҷо кормандони полис, афсарон, кормандони оддии полис қасам хӯрданд, савганд ёд карданд, ки дастшон ба Қуръон мондану савганд ёд карданд, ки ришвахорӣ намекунанд, аз мардум пул пора намеистонанд. Албатта, ин ҳодиса дар ба назари мо бори аввал аст байни кормандони полис, вале дар дигар идораҳои давлатии Ӯзбекистон ин гуна тадбирҳо ба 6 моҳи охир баргузор мешавад. На танҳо кормандони полис, балки шифокорон, духтурон, муҳосибон, кормандони Чаро, яъне то ин ҳад ҷиддӣ аст масъалаи ришваситонӣ дар Ӯзбекистон? Албатта, Ӯзбекистон яке аз кишварҳои фасодзадатарини дунё ба ҳисоб меравад. Солҳои ахир, махсусан дар кормандони полис, духтурон, шифокорон ва кормандои амниятию гумрукӣ байни онҳо ришвахорӣ хеле пахш ёфта буд ва худи Мирзиёев инҳоро хеле зиёд танқид карда буд ва гуфта буд, ки бояд инҳо қасам хӯранду тибқи қасами худашон вайрон накарда корашонро пеш баранд. Аз ноилоҷӣ аст яъне? Албатта, аз ноилоҷӣ аст ва ба назари ман Шавкат Мирзиёев мехоҳад, ки бар зидди фасоди идорӣ як ҳаракати густурдаеро идома диҳаду як ба натиҷаҳои хуб бирасад. Хуб, яъне то куҷо ин ба манфиат аст ва воқеан метавонад пешрӯи фасода бигирад аз нигоҳи шумо? Хеле сахт аст, чунки Ӯзбекистон дар тамоми ниҳодҳои кишвар ин чиз ҳаст ва ина пешгирӣ кардан бисёр мушкил аст ба назари ман. Ташаккури зиёд барои суҳбат ва бинандагони азиз, шумо метавонед тафсилоти ин мавзӯъро дар вебсайти мо cw.ozodi.org пайдо кунед. Хуб, ва бо ин матлаб мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯз. Бо хабарҳои бештар шумо метавонед дар вебсайти мо cw.ozodi.org ошно шавед. Саҳифаҳоямон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам фаъол ҳастанд. Наворҳои видеои Радиои Озодиро метавонед аз саҳифаи вижаи Озодӣ видео дар Ютуб тамошо кунед ва ба ин канал обуна шавед. Фардо навиди бомдодӣ тақдими шумо мешавад. То фардо, Худо нигаҳдор.